Ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи Маъмуразия. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи дӯстӣ Ҷиликул Хоҷагӣ Шпексаторов 10 апрел аст. 1000 белорусӣ баробар ба 155 сомонӣ. ин саҳарӣ аст. Шумо видеоро бегаи тамошо кунед, мумкин бо дига шавад нархи курс. Якта лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед. дар ин видео навор кардагиам гоҳҳои гусаладор, ғуноҷино, гусалачаҳо, буқачаҳо, буқҳо барои бастан, буқҳои калони фарбе, молҳои майда навор кардагиам. Видеоро то охир тамошо кунед. гоҳи гусаладори Карпат, гусолаш хеле калон шудагиаст. димзод гусолаш буқача 15000 нархаш савдо мешавад. 13500 сомонӣ бозор карда истад ҳозирашта. пародара бинед. худо барака шавития. пародаам зурайда. ҳозир аку шир дораву кам. гусолаш хутон диден калон шудагиай. ширша аниқ намедонем чен кадаги нестам. мумкин 3-4 литр бития ҳозирашта. вақте ки нав гусала мекунад мо бисёртар бития. хушхорои фарби калон 3000 най калониш 3500 савдо мешавад. бозор 2500 майдоша 2700 манай калонша то плюс минусиш ҳаст карда истанд. хулас ва савдо шид гоҳи гусаладор, гоҳи ёш, гусолаш буқачай 5500 сомонӣ савдо шудааст. ширша аниқ нафаҳмидем. тақрибан ҳамин 3-4 литр метия саҳару бега. 5500 харидагия гусолаш буқачай ё дуюм ё сеюмзой. ҷа савдо шудааст дута ғуноҷин. унаиш 2600 сомонӣ савдо шудагия ғуноҷин. унаиш 2600. ҳозир савдо шуд гоҳи гусаладор, гусолаш ғуноҷин 7500 савдо шуд. ё сеюм ё чорумзойда. шириш 4-5 литр саҳару бега. гоҳи гусаладор пародаи маҳаллӣ нархаш 12000 саҳару бега 8 литр шир дора. гусолаш буқачай ё сеюм ё чорумзой. шохи шикастагиай маълум нест. саҳару бега 8 шир 12000 нархаш савдо мешавад. на ғуноҷино барои мол кардан пародашонам хубай бад нест. 6500 ишай вай калониш 7000 савдо мешавад. бозор инаи майдаша 58-59 карда истад. вайша 6000 6000 када истад бозор. ғуноҷинои қисири калон вақти бухаравиш омодагиаст. савдо шудааст ғуноҷини қисир 6000 мега нарша савдо мешавад. бозор 52-53 то 54 када истад ғуноҷини қисир. вақти бухаравиш қариб омодагиаст. на буқачаи зар 5500 нархаш савдо мешавад. бозор 47-46 ҳам када истад. ҳар хела хулас бухай гизала инаки кам мезанам. мана савдо шудааст наи буқача средняй пародашам хай мешавад. 3900 сомонӣ карда истад. бухай харуба инаки 3900 39 карда истанд. ҳозирашта додагиш нест.
гуножин ёш хатпастак 3500 мега савдо мешава бозор то 3000 кадеста то 3000 бозор присидеста узрашта додагиш нест ана иш боша бухача ира 2400 2500 то 2600 кадеста узрашта додагиш нест бухачаи майда ки фармия савдо шуд гусолабуқа 3250 сомонӣ гусолачаи буқачай 3250 сомонӣ на ҳози баракаши мараманд пародаш хубай дутта гуножин гусолачай аншам гуножин 2000 меган савдо мешава 1600 1500 бозор присидеста айсуда бухачо ҳаст ира 24 кадана вайша 27 наиша гуножин ира 25 кадага ира 27 иш бухача и 24 кадага ишам бухача дутта бухача бухачаи ёш средни 4500 савдо мешаванд 8000 ҳар душа якҷоя кадеста бозор пародашам бад нест наиш бохшутарай пародаш ҳар душа 8000 присидеста узирашта додагиш нест ана бухачаи ёш гусолай 2800 меган савдо мешава сетта бухача 2800 бозор 23 22 то 24 кадеста ҳар як туша ҳозирашта додагиш нест бухачао бо камтара калонтара 3000 савдо мешава бозор 25 26 баландаш 24 ам присидеста нархели нарх савдо шудестай манаи бухача пародашам шруай бад нест 3600 ҳозир кашокаш доранд ҳозирашта додагиш нест ягон чӣ хушк мега 36 та ана бухои средняй гусолаам нест бухои калонам нест 5500 савдо мешавад бозор 5049-48 кадестан ҳозирашта додагиш нест 4600 бухои средни ёшам 4100 сум 4000 присидеста бозор 4800 гуфтаси дагия ана бухачаи шурӯъ пародашам созай 5000 мега бозор 44 присидеста узирашта додагиш нест буни чие 3500 манаи сафедша присидеста бозор мана бухо барои бастан 7700 савдо мешаванд чанд кад бозор бозор чанд кад 65 66 кадагия иша чи иша чанд кадагия 65 ай сафеда 6500 сум кадагия 6500
буқа барои бастан 8000 нархиш савдо мешавад. Бозор ай 7000 болотар кадеста 72 73 ҳарчи хила. Зарча чи? Чанд кад бозор? 55 54 53 ҳам прасидаги айни зарда. Буқа барои бастан буқаи калон 11000 нархаш савдо мешавад. Бозор 10000 ровна кадестан. Буқа барои бастан. Ана 9000 буқаи падпасти фарбе 8 та бозор кадеста. Бозор 8 та тодагиш нест. Яке аз калонтарин буқои бозор 15000 нархаш савдо мешавад. Бозор чанд кадагиш аниг нагуфт. Тарӯзеам мондаги нест. савдо шид буқаи калон буқа барои бастан 9200 сомонӣ савдо шид. хоб иш савдо шидагиай 8500 сом. хоб мана иш савдо шидагиай 9500. на иш савдо шидагиай 8800. моли азизбек аишбек.